Ман слишком дилам ай мардакам пуре, слишком. Чиба? Барои он ки 24 соат мардак қатимай. Як рӯзе нест, ки хона дер биёя, масалан, агар корош қатиам буброя. Лабай? Да, дадасима. Ассалому алайкум. Инак боз ман ва боз хонае, ки вообще корш буд намешава. Спальня кондитсионер надошт, кондитсионер гирифтем, часпондем. Полный ба ҳамин баҳона гуфтем, я кровати ҷумонда полный пуштоша ҳама чира бишакунам, заодно постельное бельёро алиш кунам. Мардак дар хона будам, барои ҳамин корои вазбина худшон кардаиста будам. Умуман мардак маро иҷозат наметиҳад чизои вазбина бардоштану ягон кори слишком нагрузкадор кунам. Ҳамин кадоми видеомда дина комментарий омад ай тарафи мардак. То что хонат 17 квадратный метр, это ҷои қабефара мешавад. Чӣ кор дорӣ дар он хона? Ман фаҳмидам, что это не комментарий ай мардак, а комментарий ай номард. Барои чӣ? Барои ман марде, ки зана одам наҳисобида, фикри қувватша, фикри саломатиша накарда, чун ғулом дар ҳаёт относиться мекунад, номарде. Ҳозир як замонае шуда, ки любой бачара, любой марда бипурс, ки зан бояд чӣ хел боша, қати ривоятош 3-4 рӯз метавонад нақл кунад, ки зан бояд чӣ хел боша. Не ки савол мард будана ҳама одамо медонанд чӣ хеле. Медонанд, ки мард бояд чӣ хел нисбати занҳо рафтор кунад. Боварӣ дорум, хеле мардакҳо агар хоҳарша бифаҳманд, ки қати шуш нофаҳмия ё ки шуш ноҳурматӣ кард, ҷошто ҷудо мекунанд. Хоҳаршона ай мардаки намешиданӣ. Не ки дар хонаи худшон сақ қадр дораву зани худаш не. Афсӯс. Ҳамира хай қарш накна, реально безебай. Мара гуфтеста ё ки вая? Агар мара гуфтеста бошӣ, дар пешам бошӣ, ихе мӯи сартако дона дона меканам. Худо ба шукр, ҳамин Инстаграм ҳаста, реально безебам ё хушрӯем, шумо оценить кардестен. Не ки ман ягон равруда мерам ку, ба худо, худма медонед, хеле красотка ҳис мекунам, барое ки нест одаме, ки нагзара, мара нигоҳ накуна. Нест одам байлами безебим ку, ба худо, ягон одам пропускать накарда нигоҳ мекунад. Хеле ай ҳамун обуфом сар карда, шлёпкои кандагим сар карда нигоҳ мекунад, то инами мӯи сари сухтагима. Представляешь, девушка, ҳамира қарш накуна, реально безебай. Нони очата хӯрдеста, дар ҷогаи очайтем, ки ту реально безебу хушругӣ мара дидеста. Қисондашин, майли ҷон. Ҳамин фахр кунед, ки ҳамин блогери хушовоз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, қаламрави Тоҷикистон зиндагонӣ мекунад. Ҳамин байрақи тоҷикӣ равон бикунед. Охе, ҳамин номбардори Ҷумҳурии Тоҷикистон, номбардори парчамбари Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамин байрақи ҳиндӣ равон накунед охи. Дӯстони азиз, тайёрӣ ба сабти клипи Ганҷинабону мебарошад ва шумо барори кор рои сафед мода Хуҷанд рафтастем. Hello, Хуҷанд! Интизор бошанд моро. Вақте ки ман тилавет медурам, шарт нест пишти ма давида дуромадан. Худат мегӯй: «Апаҷон, мухлистам, апаҷон, илтимос, пестам букашам». Салом ба ҳама духтароя. Читон мегум, бисёри бад хоҳиш накунем, ба хотире ки ман як моҳичаи бечорада хоҳиш кардам, вай қувват накард, мурд, рафт. Бо ҳамин ман беқаплони кулобӣ мондам. Идоф ягон акулаи калонам қапен, ҳамхе хоҳишотона бигӯен, ки ҳамун акулаам қувват куна. Аки ба хоҳишҳои мову шумо, ба фикрам, ки ҳамун акулаам қувват намекунаву хай, ҳамун камтарак раҳм ба ҳамун бечораам кунем. Агар хоҳишҳомона хе бигему, акулаову моҳиё бимбуранд, маву шумо то охира бешу мемонем, ягон қаплони кулобӣ намеёбем. Так что гуфтанем, ки хоҳишҳомона камтарак кунему ягон поиски акула дабурем, ки ягон қаплонмон биёва.